салом алейкум дӯстони гиромӣ, боз як навори омӯзишии мо бахшида шудааст ба захираи интернетии Playbus, ки дар он метавонем боз як намуди рӯйхатро созем. Аммо дар ин маврид рӯйхати мо дар шакли баръакс пешниҳод мекардад, яъне 1-2-3 3-2-1 масалан. Бояд ворид сомона мешавем ба воситаи почтаи худ дар Gmail, ки шумо агар наворҳои пешинро тамошо карда бошед, мо ҳар дафъа чунин ба сомона ворид мешавем ва дар бахши Create See All-ро интихоб кунед, яъне тамоми форматҳое ки Playbus ба мо пешниҳод мекунад ва аз он тugмачаи Create-ро дар назди формати Countdown интихоб кунед. Хеле ки мебинед саҳифаи нав кушода мешавад ва дар ин ҷо шумо аллакай метавонед намуди зоҳирии рӯйхати худро интихоб кунед. Лист дар шакли рӯйхат пешниҳод мешавад, слайд дар шакли слайдер. Light dark рангу бори ҳамин рӯйхатро муайян мекунад, яъне dark каме торик, light равшан дар шакли сафед, бо ранги сафед. ба рӯйхати мо сарлавҳа мегузорем ва каме тавсилоти онро менависем. пас аз он ки мо онро навиштем, тайёр кардем, новобаста ба дохил кардани матн ва сохтани рӯйхати худ оғоз мекунем. ҷоизи қайд аст ки ҳар як рӯйхат метавонад бояд сарлавҳаи худро дошта бошад, яъне дар шакли кӯтоҳ, мухтасар ва тафсири он аллакай дар шакли дарозтар. Чуне ки мебинед сарлавҳа бояд то 80 рамзро дар бар гирад, яъне на зиёда аз 80 рамз. ҳар қадар мухтасар, ҳар қадар кӯтоҳтар бошад, ҳамон қадар беҳтар аст. ман махсусан ин бахшро чое ки мебинед дар аввал хеле дароз карда будам, аз ин ҷо набуридам, нафарафтам, то ин ки дар ин ҷо шумо худатон бинед ки ҳатто ҷумлаҳои дарозтарро низ кӯтоҳ кардан, мухтасар мазмуни онро навиштан мумкин аст ва дар поёни он аксашро интихоб мекунем. дар бахши Upload шумо метавонед аксе ки новобаста барои махсусан ҳамин рӯйхати худ шумо пешчек омода мекунед, онро ворид созед ва барои дохил кардани тавсилоти боқимондаи пунктҳои рӯйхати мо онро аз ҳуҷҷати Word ки пешакӣ омода кардем дар он нусхабардори онро ҷойгир мекунем. ворид кардани ҳар як пункт якхел аст, ягон фарқият надорад аз ҳамдигараш, яъне сарлавҳаи онро ба таври мухтасар менависед, аксашро интихоб мекунед ва каме тавсилоташро ворид месозед. Тамом. бо ҳамин тариқ шумо метавонед дар муддати хеле кӯтоҳ рӯйхати худро дар ин ҷо созед ва он шакли хеле базеб дошта метавонад. аз бахши Get Images, агар ки шумо расми худро расме ки барои ин пункти рӯйхат пешакӣ омода накарда бошед, метавонед расм интихоб кунед. агар интихоб карда бошед, дошта бошед, аллакай расми худро ҷойгир мекунед ва пас аз он ки он рӯйхатро омода сохтед, якчанд тегҳо, яъне калимаҳои калидиро ворид созед ё ки аз рӯйхати пешниҳод гашта интихоб кунед ва акси алоҳидаро барои Facebook, барои шабакаҳои иҷтимоӣ ворид мекунед. хеле мебинед аз бахши Get Images, яъне ин захираи махсусе ҳаст ки ба мо аксҳои комилан ройгонро пешниҳод мекунанд, яъне ки он аллакай аз ҳуқуқи муаллиф озод аст ва бо истифода аз он шумо метавонед ки онҳоро истифода баред ва ягон ҳуқуқи ягон муаллифро вайрон намекунед, чунки онҳо пешакӣ аллакай дар ин ҷо баҳс барои озодона истифода будан ҷойгир шудааст.
аксро интихоб мекунем, он барои Facebook алоҳида, барои худи мақолаи мо алоҳида ва тумаҷи паблишро пахш мекунем, то ин ки мақолаи мо нашр гардад, яъне рӯйхати мо нашр гардад. Дар бахши embed ба воситаи зен кардани тумаҷаи embed мо коди махсусро мегирем, онро нусхабардорӣ намуда ба сомонаи худ мегузорем. яъне агар ки фарз кардем шумо аллакай мақолаи тайёр дошта бошед, ин кодро маҳз дар он ҷо мемонед ки мехоҳед рӯйхати шумо дар он намудор бошад. ва чӣ хеле ки мебинед, мо кодро мондем ва ба воситаи он код рӯйхате ки дар Playbuzz сохта шудааст, новобаста дар сомонаи мо дар ҳамон шаклу намуде ки бояд намудор бошад ҷойгир мешавад. ва шояд бояд ихтирош шавем ки ин аз рӯйхатҳои оддӣ базебтар аст ва мақсад ҳамчунин аст. Ташаккур барои диққат. То боздид.